танҳо дар рӯзи 16 феврал дар масири мошингарди душанбе чаноқ аниқтараш дар минтақаи варзоб аз километри 42 то 73 роҳ ки аз офатҳои табиӣ бештар осебпазир мебошад 84 тармаи хурду калон фаромадааст. бо ин сабаб ҳоло роҳи мошингарди душанбе чаноқ муваққатан баста буда кормандони филиали ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш намуда истоданд ки тармаҳои фаромадаро пурра тоза кунанд. тозакунии роҳ ва бартарафсозии тармаҳо ба таври шабонарӯзӣ идома дорад. дар минтақаи варзоб ҳоло дар қиттаҳои алоҳидаи роҳ зиёда аз 50 техникаю механизми филиали ширкат барои бартарафсозии офатҳои табиӣ аз ҷумла тоза намудани тарма сафарбар шудаанд. дар минтақаи зарафшони роҳи душанбе чаноқ низ фаромадани тармаҳо идома дорад. тадбирандешиҳои саривақтии кормандони филиали ширкат ба он хотир аст ки дар масири душанбе чаноқ саривақт ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин карда шавад ва дар ин рӯзҳо ронандагону мусофирон ба мушкил рӯбарӯ нашаванд. гуфта шуд ки дар рӯзҳои гузашта низ бинобар борони беис ва бо сабаби гармшавии ҳаво дар роҳи душанбе чаноқ садҳо тармаи хурду калон фаромад ва онро кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи варзоб бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ сари вақт тоза намуданд. ба таъкиди масъулони филиали ширкат дар ин масир ҳамоно хатари фаромадани тарма бештар аст. ин ҳолат ки асосан дар километрҳои 4273 ба назар мерасад масъулияти кормандони филиали ширкатро бештар намуда боиси муваққатан маҳдуд намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ин масир гаштааст. тармае ки айни ҳол фаромад аз тарафи рости дарё омада болои дарё роҳро банд кард ва маҷрои об баланд шуда истодааст. ҳамин хел тарма то километри 61 чор тармаи дигар ҳамин хел аст. техникаҳои ширкат аз километри 61 кор карда пӯён омада истодааст. баландии ҳар як тарма ба ҳисоби миёна аз 8 то 12 метр баландӣ дошта дарозӣ аз 50 то 80 метр дарозӣ дорад. аз километри 57 то километри 72 айни ҳол зиёда аз 13 техника кор карда истодааст. дар робита ба вазъияти пешомада масъулони ширкат ва нозирони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид мекунанд ки дар ҳолати зарурӣ хусусан дар вақти бориши барфу борон ва бештар шудани хатари тармафароӣ муваққатан маҳдуд намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар навбати аввал ба бехатарии ронандагону мусофирон рабт дорад. аз ин рӯ то аз байн рафтани хавфу хатар ва кушодашавии роҳ сокинон без зарурият ба сафар набароянд. аммо ҳастанд ронандагоне ки сарфи назар аз огоҳии ниҳодҳои дахлдор ба сафар мебароянд ва ҷони худу мусофиронро дар хатар мегузоранд. мавриди зикр аст ки барои бартараф намудани ҳолати пешомада тамоми иқтидору имконияти филиали ширкат мавриди истифода қарор дорад. хусусан дар ин шабонарӯз ки дар минтақаҳои кӯҳии роҳи душанбе чаноқ бориши барф ва фаромадани тармаҳо идома дорад фаъолияти кормандон шабонарӯзӣ аст. масъулон мегӯянд филиали ширкат барои иҷрои вазифаҳои худ вобаста ба нигаҳдории роҳи душанбе чаноқ пурра тавонманд аст ва ронандагону мусофирон пеш аз оне ки ба сафар мебароянд бояд доир ба ҳолати роҳ маълумоти мӯътамад гирифта сипас ба сафар бароянд. бори дигар хотиррасон мешавем ки дар роҳи душанбе чаноқ бо сабаби фаромадани тармаҳои зиёд ҳаракати воситаҳои нақлиёт муваққатан маҳдуд карда шудааст.